Кӯшиш мекунем, ки камонвариро омӯзем. Мо ҳадалимкон кӯшиш кардем, ки як камонтир ва як нишон сохта бошем. Ман худам дошта меистам. Назарат бо онҷо? Зада метавонед ку. Нарасид, нарасид, нарасид. Ина гирифтан дар кор, шабоз. Не, осмакон нарасид. Парчами ҳамон давра, Иттиҳоди Шӯравӣ ё ин ки Тоҷикистони Шӯравӣ боло мерафт, шуморо чӣ эҳсос фаро мегирифт? Ҳамон вақт ман чӣ гӯям, гирьям омад, ки барои чӣ дар масалан харитаҳои Шӯравӣ Тоҷикистон буд, лекин дар харитаи вай Тоҷикистон набуд. Варзишгарони тоҷик ҳамаш қаҳрамон, чунки новобаста аз он ки шароиташон он қадар хуб нест, онҳо бо натиҷаҳои баланд нишон медиҳанд. Санаи 21 январ, соати 7:30 дақиқаи бегоҳ, барномаи «Нагӯ, ки наметавонам»-ро аз телевизиони Танин тамошо кунед.